бунёди ҷомеаи пешрафта ва давлати аз лиҳози сиёсиву иқтисодӣ устувор мароми ҳар кишвар буда, он дар сурати ҳукмфармо будани сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, амнияти ҷомеа, тарҳрезӣ ва амалӣ намудани корҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ имконпазир аст. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо талошҳои пайгирёнаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат пояҳои давлатдории миллӣ таҳким ёфта, тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати ташаббускор ва соҳибистиқлол муаррифӣ шуд. салом тамошобинони гиромӣ, барномаи иттилоотии таҳлилии тоҷикистон аст ки бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи сипаришаванда манзуратон мегардад. варзиш қосиди сулҳ ва муттаҳидкунандаи насли наврасу ҷавон маҳсуб ёфта, дар баробари тақвияти қувваи ҷисмонӣ ва тану рӯҳи солим, инчунин боиси дур шудани ҷавонон аз амалҳои номатлуб мегардад. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба варзиш, махсусан ба футбол диққати махсус зоҳир намуда, барои ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба ин намуди варзиш ба бунёди майдончаҳои варзишӣ ва такмили инфрасохтори иншооти соҳа талош ба харҷ медиҳад. пешниҳоди рӯзи ҷаҳонии футбол тоҷикистонро бори дигар ба ҷаҳониён муаррифӣ намуд. он рӯз дер нест ки футболбозони тоҷик бо натиҷаҳои баланди футбол дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифии миллат хоҳанд шуд. дар ҳамин замина 3 феврали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо масъулони соҳаи футболи мамлакат мулоқот анҷом доданд. дар мулоқот роҳбарони гурӯҳҳои кории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони федератсияи футбол дар минтақаҳои кишвар, роҳбарони бонкҳои давлатию тиҷоратӣ, инчунин намояндагони бахши хусусӣ иштирок намуданд. дар оғози мулоқот раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ зикр намуданд, ки дар доираи нақшачорабиниҳо аз 3 ноябри соли 2023 вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту идораҳо дар ҳамкорӣ бо федератсияи футболи тоҷикистон корҳои муайянро ба анҷом расонидаанд. дар мамлакат татбиқи барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 бо маром идома дорад. дар натиҷаи тадбирҳои амалишуда барои рушди муназзами футбол дар кишвар шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуд. аз дастовардҳои футболи тоҷик дар соли 2024 аз ҷумла ширкати тими миллӣ дар марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё ва дар миёни 8 дастаи беҳтарини қитъаи осиё ҷой гирифтани он, дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон ба таври арзанда ҳунарнамоӣ кардани дастаи мунтахаби футзали кишвар изҳори қаноатмандӣ карда шуд. бо пешниҳоди ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ аз ҷониби ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид эълон гардидани 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол ҳамчун рӯйдоди таърихӣ барои миллати тоҷик ва кулли ҳаводорони футбол маънидод гардид. дар ҷараёни мулоқот гузоришҳои раисони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд ва Хатнон оид ба натиҷаҳои амалисозии дастуру супоришҳои мулоқот бо масъулони соҳаи футболи мамлакат аз 3 ноябри соли 2023 ва вазъи рушди футбол дар минтақаҳо шунида шуд. дар фарҷоми мулоқот раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир ба нақшаҳои минбаъда ҷиҳати фароҳам овардани шароити созгор барои рушди футбол аз ҷумла рушди инфрасохтори соҳа ба масъулон дастуру супоришҳо доданд. аз ҷумла мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоятҳои Суғду Хатнон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ уҳдадор гардиданд, ки ҷиҳати мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ ба роҳ мондани фаъолияти варзишгоҳҳое ки дар онҳо дастаҳои лигаҳои касбӣ бозиҳои худро мегузаронанд чораҳои мушаххас амалӣ намоянд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вазифадор гардид, ки толорҳои варзишии ҳудуди вилоятро барои гузаронидани мусобиқаҳои дохилӣ омода карда, ҷиҳати таъсиси мактаби варзишӣ оид ба футзал тадбирҳои дахлдор андешанд. муҳимтарин неъмат ва дастоварде ки имрӯз мардуми тоҷикистон дорад, ин оромию субот ва осудагии комил мебошад. маҳз бо татбиқи сиёсати муваффақу
ояндабинонае президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошу заҳматҳои сокинони мамлакат, ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақа ва ҷаҳон ҳамчун кишвари рӯбарушд ва амну ором шоиста муаррифӣ гардидааст. ин мавзӯъро муфассал ҷаҳонгир Сафарализода бо ҳамсуҳбати худ матраҳ мекунад. душанбе имрӯз намову таҷаллӣ хос дорад ки ба яке аз шаҳрҳои зеботарини ҷаҳон табдил ёфтааст. шаҳри дилҳо, шаҳри меҳру садоқат, шаҳри сулҳу ваҳдат ки гулҳои рангорангаш зиндагии моро зебу зиннат бахшидааст, бо иқдом ва талошҳои раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, имрӯз Душанбе ба чаманзори пургул, бӯстони нозанин ва ба шаҳри дилоро табдил ёфтааст. душанбе қалби Тоҷикистон ва хонаи умеду орзуҳои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. ин шаҳри зебо баробари соҳибистиқлолии мамлакат қабои тоза ба бар карда, марҳила ба марҳила пешрафту диққатҷалбкунанда гардидааст. самараи талошҳои доимии роҳбарияти давлат аст ки имрӯз Душанбе ба мизбони бонуфузтарин чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст ва таваҷҷӯҳи оламиён ба он ҳамарӯза меафзояд. дар ҳама фаслҳои сол шаҳри Душанбе сарсабзу хуррам мушоҳида мешавад ки натиҷаи иқдомҳои созандаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. тамоми гӯшаву канори пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо гулҳои мавсимӣ ва бо тарҳҳои гуногун зебоу назаррабо гардидааст. боғе нест ки дар ҳудуди пойтахт дар он ҷилои гулҳои зебо ва рангомезии онҳоро чун манзараҳои афсонавӣ аз наздик надид. дар маркази пойтахт гулгаштҳои нав ва ҷолиби диққат бунёд гардида, онҳо чун нақшу нигорҳои миллӣ бо гулҳои рангоранг оро дода шудаанд. бунёди гулгаштҳои нав ва бо гулҳои мавсимии диққатҷалбкунанда оро додани онҳо дар маркази шаҳр идомаи мантиқии корҳои созандагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҳисоб рафта, ба зебоии пойтахти мамлакат ҳусни назаррабо мебахшанд. ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи роҳбарияти давлат имрӯз Душанбе ба шаҳри мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. барои шинохти таъриху фарҳанг ва аз наздик дидани пойтахти Тоҷикистони офтобрӯя шаҳрвандони хориҷӣ мароғ доранд. ин сафари нахустини ман ба Тоҷикистон аст. дар Душанбе сайругашт намудем. ба мо писанд омад. дар тарабхонаҳо хӯрокҳо ва албатта меваҳои Тоҷикистонро истеъмол намудем. лазизанд. манзараҳои атрофи Душанбе бо кӯҳҳои барфпӯш ҷолиб аст. дар ин макон барои мо ҳунарҳо ва корҳои дастӣ диққатҷалбкунанда аст. дар ҳеҷ куҷо ин гуна ҳунармандиро надида будем. беназир аст. имконияти васеъ барои сайру сайёҳат ва истироҳату фароғат таи солҳои охир бо диди муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯзи ҷаҳон муҳайё гардида, таҷдиди инфраструктураи зарурии соҳаи сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе ҳамоно идома дорад. тибқи нишондиҳандаҳои омории ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон, хусусан ба шаҳри Душанбе нисбат ба солҳои қаблӣ имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст ки натиҷаи заҳмату талошҳои созанда ва бунёдкорона аст. ҳар як сайёҳе ки имрӯз ба шаҳри Душанбе ташриф меорад, аз муосиртарин шароит баҳравар мегардад ва ба худ таассуроти нек мебардорад. بسیار مردم خونگرم و دوست داشتنی داره و اینکه ما همزبان هستیم و این همزبانی باعث میشه که حس کنیم توی یکی از شهرهای کشور خودمون هستیم. اینجا اصلا احساس غربت، احساس تنهایی نمی‌کنیم. шабонга манораву иморат, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, фавораҳои шуху дилангез, биноҳои баландошиёна ва кӯчаву роҳравои пойтахти мамлакат бо чароғҳои замонавӣ ва рангомезии хос таби ҳар бинандаро болида мегардонад. фазои ором ва хушнудии сокинон мояи таваҷҷӯҳи эътимоди оламиён гардидааст. симои Душанбеи муосир комилан диққатҷалбкунанда шуда, зебогиҳои он чун мӯъҷизаҳои табиӣ дилхоҳ нафарро мафтун
میکند. سلام، من پریسا پوریان هستم. ما از ایران اومدیم. ورود ما به در واقع تاجیکستان من خیلی لذت بردم. همه چیز در تاجیکستان رو به پیشرفت باشه، همونطوری که من دیدم به نسبت سالهای گذشته واقعا خیلی پیشرفت داشته و همه شاد و سلامت بتونن زندگی کنن. من احساس امنیت کردم، یعنی آره میگم که هیچ احساس غریبی نکردم اولا، بعدم همه خوب و مهربان بودن، مردمی که دیدم آره باشون برخورد داشتم، همه چیز مثل خونه خود من بود، من احساس خوبی داشتم. در ریتینگ امترین شهرهای عالم مقام سزاوار صاحب شدن دوشنبه مویه افتخار و سرفرازی بوده، باز هم زحمت و تلاش‌های خسته‌ناپذیر را طلب می‌کند. پیشرفته گردانیدن شهر دوشنبه مسئولیت هر ساکن شهر میباشد. از این خاطر ضرور است که برای رشد همه‌جانبه پایتخت مملکت و معرفی بیشتر آن در سطح جهانی از هر وقت دیده امروز بیشتر باید تلاش نماییم. با اراده قوی و سیاست دوراندیشانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کارهای ساختمانی در نیروگاه برق آبی راغون ادامه داشته، مورد بهره برداری قرار گرفتن دو اگریگاتیون قدم استوار در راه رشد تاجیکستان صاحب استقلال و رسیدن به هدف استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان استقلالیت انرژتیکی می باشد. نیروگاه راغون در برابر اهمیت اقتصادی و استراتژی داشتنش همچنین اهمیت اکولوژی نیز دارد، زیرا برای استحصال نیروی سبز یعنی پیشگیری کردن پرتوهای ضررناک به اتمسفر و رعایت معیارهای معاصر اکولوژی امکانیت بهترین مهیا می سازد. نیروگاه برق آبی راغون انشاءات استراتژی به حساب رفته از جمله نقشه‌های اساسی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت تحکیم استقلال. ولی از کارگر عادی تا مهندس سطح عالی نیروگاه برق آبی راغون با دست و دل و نیت پاک و عزم و اراده بلند وطنسازی پای بنیاد این نیروگاه محتشم دوران صاحب استقلالی در کشور عزیزمان هستند. زیرا راغون شهامت است، راغون اقتدار است، راغون توانمندی های تاجیکستان در زمان صاحب استقلالی است. هر یک کارگری راغون درک کردند که بعدی با استفاده قرار گرفتن این انشاءات مهم عصر اقتصاد شکوفای تاجیکستان عزیز را منتظر خواهد بود. از این رو با عزم و اراده رستمانه در دلخواه شرایط آب و هوایی پای زحمت صافدلانه بهر بنیاد نیروگاه برقی آبی راغون تلاش و زحمت میکشند. در مجرای سرکش و خروشانی دریای وخش یکی از بزرگترین نیروگاه برق آبی آسیای مرکزی در حال ساخت و ساز قرار دارد. ساختمانی با انشاءات بزرگ در قلب کوهستان و خراسان‌های عظیم با مهندسان و کارگران حرفه‌ای و در کار خود صادق و استوار. تلاش میکنیم که شبانه روزی همین راغون تیزتر انجام رسد و تاجیکستان با استقلالیت انرژتیکی تامین شود. راغون آینده درخشان تاجیکستان است. نیروگاه با اقتدار عظیم که با اراده متین و استوار احیاگر و تطبیقگر آن محترم امامعلی رحمان اینچنین عزم و اراده شکست ناپذیر مردم تاجیکستان بنیاد می‌گردد. اقتدار لایحه‌ای نیروگاه برق آبی راغون با 3600 مگاوات برابر بوده از 6 اگریگات 600 مگاوات عبارت میباشد. پیشترگاد یا خودسربندی این نیروگاه بزرگ جهان با 335 متر برابر میشود. برای بنیادی نیروگاه عظیم زیاده از 16000 مهندسان و کارگران شبانه روزی فعالیت میبرند. هنگامی که این نیروگاه به طور کامل و با 6 چرخه بزرگ خود به فعالیت میپردازد، میتواند 13.1 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برقی از لحاظ اکولوژی تازه حاصل نماید. من نورعلی مهراج، سرکار قطعه انشاءات زیرزمینی. ما در قطعه استیچار آ کارهای آرماتوربندی رو با مرام اجرا کرده ایستاده‌ایم. ما می‌خواهیم که در آینده کار رو زودتر پیش برده این ابیکت استراتژی رو زودتر به انجام رسونیم و می‌خواهیم که آینده تاجیکستان روشن و گلستان گردد. ما هر چیز زودتر کوشش میکنیم کارها رو به انجام رسانیم. در اینجا تکنیک‌های
замонавӣ овардан мо бо истифода аз ин техникаҳо кори худро пеш бурда истодаем. имрӯз корзори Роғун чӣ рӯзу чӣ шаб шабеҳи як минтақаи бузурги сохтусоз аст. шурӯъ аз муҳандиси дараҷаи олӣ гирифта то коргари оддии ин иншооти бузург бо садоқату самимият даст ба коранд. маншаи аслии ин ҳама шигифтиҳои сохтусози хастанопазир ин боздиду сафарҳои бардавоми пешвои маҳбубу муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки бо ҳузури хеш ба ин корзори нангу номуси миллати тоҷик ба ҳар коргар нерӯву тавон ва рӯҳу илҳом мебахшанд. ҳар як сафари пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба кормандон як нерӯи тоза мебахшад ва сар карда аз корманди оддӣ то муҳандисони сатҳи баланд ҳама бо як дасту дилу нияти пок кӯшиш мекунанд ки як саҳми худро дар ин сохтмони нерӯгоҳ бигузоранд ва ҳарчи зудтар барои анҷоми сохтмони он ҳадафгузор бошанд. таҷдид ва ё эҳё сохтани нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҷумлаи тасмимгириҳои сарнавиштсозе буд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо камоли ҷасорату хиратмандӣ ва бо такя ба ҳисси ихлосу иродати мардуми Тоҷикистон ба он иқдом намуданд. ибтикор дар эҳёи нерӯгоҳи барқи обии Роғун сароғози корномаи нави сарвари давлати тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсуб мешавад, ки дар таърихи даврони соҳиби истиқлолии кишвар бо ҳарфҳои зарин сабт ёфта дар фосилаи садсолаҳо ва дар ҷуғрофиёи азим муҳаррики рушноӣ ва пешрафтҳои бузурги иқтисодӣ хоҳад гашт. ин тасмими пешвои миллат барҳақ ҳамчун тасмими сиёсатмадори хиратманду дурандеш ва мусаллат дар тору пуди умури давлатдорӣ истиқбол гардид, ки дар бунёди иқтисодиёти мамлакат заминаҳои таҳаввули инқилобиро фароҳам меоварад. Роғун манбаи нур нерӯгоҳи аср мебошад, ки мо ба муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат ҷавонони ҳозира боварӣ комил мекунем, ки мо инро бо дастсуроати баланд бо сифати аъло ба идмон мерасонем. муҳтарам ҷаноби олӣ, мо дар бари шумоем, мо болу бари шумоем, дар роҳи ростӣ мо афсари шумоем. ҷавонону пиро ҳама меҳнат кесанд ки ҳамин Роғун тезтар тайёр шавад. фахр аз он дорем ки дар Тоҷикистони азиз кору фаъолият карда саҳми худро дар ин иншооти бузурги аср мегузорем. имрӯз дар корзори Роғун нафароне заҳмат мекашанд, ки ба обу хоки ин сарзамин ва мардуми сарбаланди мамлакат муҳаббати беандоза доранд ва дар сиришташон ғурури миллӣ қоим аст. қабати кӯҳҳои пуршебу фарози мавзеи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба корзоре табдил ёфтааст, ки нангу номуси ватандорӣ, обрӯву эътибори миллӣ ва маҳорати баланди созандагию бунёдкории тоҷиконро бозгӯ мекунад. барои анҷоми корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти азим ва беназири гидроэнергетикӣ дар ҷаҳон нерӯгоҳи барқи обии Роғун зиёда аз 3200 техникаву механизми пуриқтидори гуногун-тамға истифода карда мешавад. тавассути техникаҳои таъиноти гуногун ронандаҳою механизаторон дар фазои кӯҳ, дохили нақбҳо ва бештар аз ҳама дар саҳарбанди нерӯгоҳ мушкилтарин корҳоро анҷом медиҳанд. ман Фароман Бурҳонов тӯли 6 сол мешавад дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳамчун муҳандиси геодезист кор ва фаъолият карда истодам. дар айни ҳол ба пармагарҳо нуқтаҳои пармагариро пешниҳод карда истодаем ва онҳо сементатсия мекунанд барои мустаҳкам кардани қабатҳои кӯҳҳо. боварӣ дорем, ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо сифати баланд сохта ба анҷом мерасад ва зиндагии мардуми тоҷик хело ҳам боз беҳтар мешавад. Роғун иншооти беназир ва ба қавли коршиносони ҷаҳонӣ тамаддуни ҷадидест дар зери замин. мардони қавииродаи дорои қудрату тавони бемисл афсонаро ба ҳақиқат табдил доданд, ки азму нияти бузург ва ихтироотест нотакрор. кас бо ворид шудан ба толори мошинҳо, ки бо ҳашамат ва хеле калон аст, ангушти ҳайрат мегазад, ки чӣ қудрату чӣ тавоноӣ ва чӣ қадар заҳмату меҳнат сарф гардидааст, ки тавассути нақбҳои зиёд ба умқи замин омада ин ҷозибаро ба
вуҷуд оварданд. дар толори баланду барҳаво агрегатҳои нерӯгоҳ ва дигар дастгоҳҳои таҷҳизоти барқии муқтадир васлу насб гардидааст. инҷо беш аз 400 метр зери замин аст. зимни гаштугузор атрофи агрегатҳову дохили ҳуҷраҳои дастгоҳу таҷҳизоти васл гардида ва ҷои кори барқчиён эҳсоси дар қаъри замин буданро намекунӣ, вале вақте аз он фикр мекунӣ дар ҳайрат мемонӣ. шифтаи тарҳи нодир ва қудрату тавоноии дасту бозуи тоҷикона мешавӣ. ҳар боре ки пешвои миллат ба нерӯгоҳи барқиёби Роғун ташриф меорад, мо ҷавонмардо рӯҳиямон хеле баланд мешавад. шабонарӯзӣ барои ватани худ хизмат кунем, тезтарак ҳамин нерӯгоҳро созем ба истифода диҳем. дар сохтмони нерӯгоҳи Роғун мо ба сари баланд сидқан кора пеш бурдесем ки Тоҷикистон барои ободиш, барои пешравиш, зиндагии халқ мардум нағзтар шаваду ободтар шавад. мо ҳамира ҳаракат кардем аз сидқи дил ки ҳамира мо ба анҷом бирасонем. бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо иқтидори истеҳсолии 3600 мегаватт соат нерӯи барқ падидаест нодир ва нотакрор. ин падидаро хиради пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дурахшон сохтааст, хираде ки азалист ва мерос аз гузаштагон. ба вуҷуд овардани баҳри сунъӣ дар мавзеи тезобу пурҷӯшу хуруши дарёи вахш ва аз он истеҳсол намудани ҷараёни барқ қудратро талаб мекунад. иродаи мустаҳкаму қавӣ ва боварӣ ба ояндаи нек бояд дошт ки ба чунин амали боварнокарданӣ даст зад. нерӯ, тавоноӣ, иродаи мустаҳкам ва боварӣ ба ояндаи дурахшон дар вуҷуди сарвари тоҷикони олам муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷило дорад ва ин ҷило равшаниро дар хонадони ҳар тоҷику тоҷикистонӣ таъмин хоҳад кард. аз чунин суръати баланди корҳо, аз шавқу завқи ҳар коргари нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва марҳила ба марҳила анҷом ёфтани корҳо дар ин иншооти муҳими Тоҷикистон ҳад задан мумкин аст ки он рӯзҳои хушбахтиовар дур нест, то ин нерӯгоҳи пурҳашамат бо тамоми иқтидораш ба фаъолият оғоз бикунад ва Тоҷикистон дорои як иқтисоди шукуфо бигардад. беш аз 60% захираҳои оби минтақаи Осиёи марказӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташаккул меёбад ва ин барои кишвари мо сарвати бебаҳо маҳсуб меёбад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо қабул ва мавриди амал қарор додани стратегия ва барномаҳои давлатӣ, инчунин амалисозии тадбирҳои созанда талош намуда истодааст ки захираҳои мавҷудаи обиро бо роҳи бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузурги обии барқӣ, таҷдиди нерӯгоҳҳои амалкунанда, навсозии зеристгоҳҳо, хатҳои интиқоли барқ, инчунин мутобиқсозии инфраструктураи соҳа ба стандартҳои байналмилалӣ самараноку оқилона ва ба нафъи кишвари худ ва минтақа истифода намояд. амалӣ намудани тадбирҳои пешбинишуда аз ҷумла бунёду мавриди истифода қарор гирифтани агрегатҳои навбатии нерӯгоҳи барқи обии Роғун кишвари моро барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ истиқлолияти комили энергетикӣ боз ҳам наздиктар сохта ба таъмини минбаъдаи рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакат ва зиёд гардидани иқтидорҳои нав мусоидат менамояд. тафсилоти бештар дар гузориши Зоҳиршоҳи Тағоимрод. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд ки аз моҳи майи соли 2027 аз ҳисоби истеҳсоли нерӯи барқ дар Роғун ва силсилаи нерӯгоҳҳои дарёи вахш норасоии нерӯи барқ дар кишвар пурра бартараф ва Тоҷикистон ба истиқлоли комили энергетикӣ ноил мегардад. ҳукумати кишвар бо дар назардошти фаровонии захираҳои гидроэнергетикӣ, иқтидори бузурги истеҳсоли энергияи сабз ва содироти он дар ҷодаи ноил гардидан ба ҳадафи стратегии худ расидан ба истиқлоли энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. дар замони истиқлоли давлатӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои навсозӣ, таъмиру таҷдиди низоми энергетикии кишвар 85.7 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. низоме ки дар 75 соли замони гузашта муҳлати истифодаи аксари таҷҳизоти он қариб ки ба анҷом расида буд, таҷдиду навсозӣ карда шуд. барои расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ
дар соли 2027 кадом корҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ карда мешавад. аз ҷумла дар соли 2025 корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи хусусии офтобии суғд ки бо иқтидори 200 мегаватт оғоз мегарданд. ба истифодадиҳии нерӯгоҳи барқи обии Себзор бо иқтидори 11 мегаватт дар дарёи шоҳдараи ноҳияи Рошқала дар назар аст ки бо ба истифода қарор додани ин нерӯгоҳ иқтидори энергетикии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 25% меафзояд. гузашта аз ин соли 2025 таҷдид ва ба истифода додани 3 агрегати боқимондаи нерӯгоҳи барқии обии Хайроқум ба назар гирифта шудааст. Инчунин як агрегати дигар дар нерӯгоҳи барқии обии Норак низ пас аз таҷдид ба истифода дода мешавад. дар заминаи татбиқи пурраи стратегия ва роҳандозии иқдомҳои бузурги созандагӣ соли 2032 истеҳсоли барқ дар кишвар пурра аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда яъне 100% бо энергияи сабз таъмин гардида дар ин замина аз рӯи меъёрҳои байналмилалӣ то соли 2037 партови газҳои гулхонаӣ то ҳадди ниҳоӣ коҳиш дода мешавад. дар ин самт коршиносон зарур мешуморанд ки дар заминаи имкониятҳои мавҷуда қабл аз ҳама бояд ба рушди иқтисоди сабз таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир намуд, зеро маҳз дар заминаи рушди ин модели нави ҷаҳонию байналмилалӣ метавон тамоми мушкилоти мухталифи глобалии экологӣ, амнияти озуқаворӣ, талаботи рӯзафзуни аҳолӣ бо нерӯи барқ ва дар маҷмӯъ оқибатҳои табиию экологӣ бартараф ва ба таъмини боз ҳам зиндагии шоистаи мардум заминаи воқеӣ гузошт. бо назардошти санадҳои меъёрии ҳуқуқии байналмилалӣ, кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ ва расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди энергияи сабз ҳадафҳои худро муфассал муайян намудааст. аз ҷумла дурнамои рушди соҳаи энергияи сабз дар стратегияи рушди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давре то соли 2030 ва стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037 муфассал дарҷ гардидааст. ҳамзамон вобаста ба рушди соҳаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия барномаи соҳавӣ дар вазорати энергетика ва захираи об қабул гардидааст. аз ҷумла барномаи соҳавӣ рушди манбаъҳои барқароршавандаи энергия барои соли 2023-2027 тасдиқ гардида, айни замон корҳо дар ин самт идома доранд. илова бар ин дар паёми имсолаи пешвои миллат махсус таъкид гардидааст ки барои таъмини рушди устувори иқтисоди сабз аз ҷумла татбиқи рушди манбаъҳои барқароршаванда яъне рушди энергияи сабз муҳим арзёбӣ мегардад. барои расидан ба кишвари сабз татбиқи стратегия ва барномаҳои давлатӣ нақши калидӣ ва аввалин дараҷа дорад. соли 2023 стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037 ва барномаи нави миллии Тоҷикистон таҳти унвони кишвари сабз барои солҳои 2023-2027 қабул ва мавриди амал қарор гирифт ки ин барои ноил гардидан ба ҳадафҳои пешбинишуда мусоидати фаъол менамояд. то соли 2030 ба истифода додани 1500 мегаватт нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия аз ҷумла нерӯгоҳҳои барқи обии офтобӣ ва аз ҳисоби шамол дар назар дошта шудааст ки аз ин як миқдори он то соли 2027 ба истифода дода мешавад. Инчунин яке аз самтҳои муҳими фаъолияти соҳаи энергетика аз ҷумла вазорати энергетика ва захираи оби ҷумҳурии Тоҷикистон ин паст намудани талафоти нерӯи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз барқи истеҳсол гардида 20% он талаф меёбад ки боиси нигаронӣ мебошад. барои кам намудани талафоти нерӯи барқ имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон як қадор лоиҳаҳо амалӣ шуда истоданд. татбиқи бо муваффақонаи лоиҳаҳо то соли 2027 имкон медиҳад ки талафоти нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ то сатҳи 9% кам карда шавад ва нерӯи барқи талафёбанда ба нерӯи барқи фоидаовар табдил дода шавад. рушди энергияи сабз дар Тоҷикистон ба рушди иқтисод муносибати мутақобила дошта, рушди истеҳсоли энергияи барқ аз ҳисоби энергияи тоза аз ҷиҳати экологии тоза ба рушди иқтисоди миллӣ оварда мерасонад. имрӯз Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешбарандаи принсипҳои иқтисоди сабз дар бахши энергетика эътироф шуда, аз рӯи ҳиссаи истеҳсоли энергияи сабз дар ҷаҳон дар мақоми шашум қарор дорад.
عین زمان قسم زیادی نیروی برق کشور از منبع‌های برقرارشونده از جمله از حساب گیدروانرژتیک استحصال کرده می شود. اقتدار عمومی استحصال نیروی برق در تاجیکستان زیاده از 6200 مگاوات را تشکیل داده. استحصال نیروی برق در سال 2024 زیاده از 22.4 میلیارد کیلووات ساعت را تشکیل داده است که قسم زیادی آن اساساً از حساب نیروی برقی آبی استحصال گردیده است. جمهوری تاجیکستان با ظرفیت‌های خود می‌تواند تمام منطقه‌های کشور را سبز و خرم نموده درجه زندگانی اهالیش را باز هم بهتر گرداند. برنامه نوی ملی تاجیکستان تحت عنوان کشور سبز برای سال‌های 2023-2027 سمت‌های اساسی رشد استوار جامعه را جهت تنظیم توازن طبیعی گازهای گلخانه‌ای، مطابق شوی با روند تغییریابی اقلیم، گزارش به اقتصاد سبز و تأمین نگهداری استواری منظره‌های طبیعی، تشکل ذخیره‌های گوناگونی بیولوژی، اداره‌کنی استوار محیط زیست و فراهم آوردن محیط مساعد برای گزارش به اقتصاد سبز فراهم می‌آورد. گیدروانرژتیک از اساس رشد اقتصاد سبز معین گردیده است و رشد ساحه گیدروانرژتیک و یا رشد ساحه انرژی سبز برای رسیدن به استقلالیت کامل انرژتیکی اساساً رول مهم می‌بازد. طبق هدف‌های گذاشته شده در استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان تا دوره سال 2030 استحصال انرژی برق از حساب منبع‌های آلترناتیوی 10% افزایش می‌یابد و در مجموع اقتدارهای انرژتیکی تا به 10,000 مگاوات رسانیده می‌شود. این هم باشد از حساب ساختمان انشاءالهای نوی انرژتیکی، ساختمان نیروگاه برقی آفتابی و تجدید نیروگاه‌های موجوده در نیروگاه برقی آبی نورک و قیراقم افزایش اقتدارهای گیدروانرژتیکی زیاد می‌گردد. با عملی سازی تدبیرهای ذکر شده از روی نقشه و استراتژی سال 2032 استحصال برق در کشور پره از حساب منبع‌های برقرار شونده یعنی 100% با انرژی سبز تامین گردیده. در این زمینه از روی معیارهای بین المللی تا سال 2037 پرتاب گازهای گلخانه‌ای تا حد نهایی کاهش داده می شود. یعنی تاجیکستان همچون دولت پیشرفت جهان در سمت انکشاف اقتصادی سبز سال 2037 واقعاً به کشور سبز تبدیل می یابد. ظاهرشاه تقویمراد رجب علی محمدعلی برای برنامه اطلاعاتی و تحلیلی تاجیکستان. استخراج کندنی‌های فایده‌ناک پاشخورده در منطقه‌های قعر زمینی ذخیره‌هایش حساب نشده و در توازن دولتی ذخیره‌های کندنی‌های فایده‌ناک جمهوری تاجیکستان گذاشته نشده ثروت طبیعی است که بر رشد اقتصادیات زمینه می‌گذارد. بهر استفاده ثمرناک آن قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره قاعده‌های دادن اجازت به شخصان واقعی برای استخراج کندنی‌های فایده‌ناک پاشخورده با اصول خودفعالی و خودبیاری از 27 نوامبر سال 2019 قرار قبول گردیده مورد عمل قرار دارد. در این خصوص دلشاد حکیمزاده گزارش می‌دهد. ثروت‌های طبیعی منبع اساسی انکشاف اقتصادیات به شمار می‌روند. استفاده ثمرناک آنها به افزایش مجموع محصولات داخلی زمینه گذاشته زندگی شایسته را بهر اهالی فراهم می‌آورند. این است که به این سمت حکومت جمهوری تاجیکستان اهمیت اولین درجه ظاهر نموده بهر پیشبرد ساحه‌ها قانون و قرارهای دخلدار را قبول و مورد عمل قرار می‌دهد. مثال این را در به تصویب رسیدن قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره قاعده‌های دادن اجازت به شخصان واقعی برای استخراج کندنی‌های فایده‌ناک پاشخورده با اصول خودفعالی و خودبیاری از 27 نوامبر سال 2019 دیدن ممکن است. قرار مذکور قاعده‌های اساسی دادن اجازت به شخصان واقعی برای استخراج کندنی‌های فایده‌ناک پاشخورده با اصول خودفعالی و خودبیاری و تنظیم می‌دارد. مقرر کرده شده است که دادن اجازت برای استخراج کندنی‌های فایده‌ناک پاشخورده با اصول خودفعالی و خودبیاری از طرف مقامات وکالتدار دولتی در ساحه مالیه طبق طلبات قانونگذاری ساحه نظام اجازه‌دهی باید عملی گردد. با مقصد سریع وقت مورد بررسی قرار دادن مراجعات شهروندان برای گرفتن حجت اجازت برای کندنی‌های فایده‌ناک پاشخورده با اصول خودفعالی و خودبیاری فرمایش
ترتیب و نظامنامه کمیسیون بررسی عریضه و پیشنهاد حجت اجازت دهی تصویب گردیده طبق سندهای قبول گردیده مراجعت شهروندان در یک ماه 3 مرتبه موارد بررسی قرار داده می شود. در سند نام برده طرز دادن حجت اجازت نهایت ساده گردانیده شده، عملا آن تنها به خریدگیری می باشد. عمل مذکور امکان می دهد که مراجعت شخصان واقعی تنها با پیشنهاد عریضه به مقامات مالیه‌ای در محل بوده عملی کرده شود. оварда шудааст ки истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда аз ҷониби шахси воқеӣ тибқи ҳуҷҷати иҷозатдиҳӣ дар минтақаҳои қаҳри замини захираҳояш ҳисоб нашуда ва дар тавозуни давлатии захираҳои канданиҳои фоиданоки ҷумҳурии тоҷикистон гузошта нашуда амалӣ карда мешавад. мавзеъҳои истихроҷ қитъаҳои водӣ ва шохобҳои дарёҳои ҷумҳурӣ ва сангрезаҳои доманакӯҳои дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳо мавҷуд буда муайян карда шуданд ки дар онҳо канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худфаъолӣ ва худбиёрӣ истихроҷ карда мешаванд. бо мақсади хариди металлҳо ва сангҳои қиматбаҳо вазорати молият тавассути хазинаи сарватҳои давлатӣ дар шаҳрҳои хоруғ, кӯлоб, хуҷанд, панҷакент, ноҳияҳои рӯшон, ишкошим, дарвоз, ховалинг, шамсиддини шоҳин, муминобод, балҷивон, айнӣ, кӯҳистони масҷоҳ, сангвор ва ноҳияи лахш дар маҷмӯъ 50 нуқтаи хариди металлҳо ва сангҳои қиматбаҳо таъсис дода шудааст ки шаҳрвандони дорои ҳуҷҷати иҷозатдиҳӣ метавонанд металли қиматбаҳо ва сангҳои қиматбаҳои истихроҷнамудаи худро ба нуқтаҳои харид барои фурӯш пешниҳод намоянд. бо ташаккул ёфтани илму техника ҷиҳати беҳтар гардонидани сатҳу сифати хизматрасонӣ портали электронии хизматрасониҳои давлатӣ ташкил карда шудааст ки минбаъд тавассути он қабули дархости шахсони воқеӣ барои гирифтани ҳуҷҷати иҷозат барои гирифтани истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда амалӣ карда мешавад. бояд гуфт ки ба номгӯи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда ки истихроҷи онҳо бо усули худфаъолӣ ва худбиёрӣ иҷозат дода мешаванд металлҳои қиматбаҳо ва ранга ба монанди тилло, нуқра, платина, қалъагӣ, волфрам, титан, минералҳои унсурҳои нодирзаминӣ, сангҳои қиматбаҳо ва нимқиматбаҳои қитъаҳои водӣ ва шохобҳои дарёҳои ҷумҳурӣ ва сангрезаҳои доманакӯҳои дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳо мавҷуд буда дохил мешаванд. рушди ин соҳа дар баробари самаранокии иқтисодӣ ба таъмини шуғли пурмаҳсул заминаи мусоид фароҳам меорад. дилшод ҳакимзода, мақсад барои барномаи таҳлилии Тоҷикистон. дар солҳои аввали соҳибистиқлолии кишвар таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди бахши хусусӣ бештар буда ба соҳибкорон, мол истеҳсолкунандагон ҷиҳати ба роҳ мондани фаъолияти соҳибкорӣ як қатор имтиёзҳо дода шуд. имтиёзу сабукиҳо дар рафти ташкили корхонаҳои нав, аз пардохти боҷи гумрукӣ озод намудан барои вориди технологияи нав, дар минтақаҳои саноатӣ ҷудо намудани замин барои бунёди корхона, пешниҳоди қарзҳои бонкӣ бо фоизи нисбатан паст ва муҳлати дароз, ҷалби сармоя, мусоидат кардан дар содироти маҳсулот ба кишварҳои хориҷӣ ва дигар як қатор тадбирҳо заминаи рушди соҳа гардид ва шарикии давлат бо бахши хусусӣ имкон дод ки соҳаи соҳибкорӣ дар мамлакат аз он ҷумла дар вилояти Суғд рушд намоянд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баробари соҳаҳои хизматрасонӣ нақши соҳибкорон дар рушди соҳаи саноат, тавлиди маҳсулоти рақобатпазиру содиротӣ назаррас арзёбӣ мегардад. ҳамакнун бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давоми 2 сол эълон шудани маратори ба фаъолияти соҳибкорӣ ба андешаи коршиносон заминаи мусоид ба рушди соҳа мегузорад. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ аз вилояти Суғд.
дар раванди рушди соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат дар баробари иҷрои нақшаҳои мукаммали рушди инфрасохтор, таъсиси корхонаҳои саноатӣ, иншооти хизматрасонӣ, сайёҳӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар ин баробар баҳри иҷрои тарҳҳои муҳим, ҷалбу истифодаи сармояи худӣ саҳми соҳибкорон дар сохтмони корхонаҳои саноатӣ, иншооти сайёҳӣ, аз худкунии заминҳо, обёрӣ, ташкили боғҳои интенсивӣ, гармхонаҳои типи нав низ назаррас арзёбӣ мегардад. ин бозгӯи фароҳам овардани фазои мусоид дастгирии давлатии соҳибкорони ватанӣ мебошад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҷиҳати тақвият бахшидани раванди истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва содирот нигаронида шуда бо мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят имкониятҳои мавҷуда пурсамар истифода шуда бо ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ саҳми соҳибкорон соҳаи саноат рушд мекунад. нақшаҳои рушди саноат дар вилояти суғд ки барои 5 сол таҳия ва мавриди амал қарор дода шудааст, ташкили 705 коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ бо фарогирии 14 000 ҷойҳои кориро дар бар мегирад ва дар ин замина дар шаҳру ноҳияҳои вилоят давоми соли 2022 151 корхонаи саноатӣ, соли 2023 269 корхонаи нав сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. коргоҳу корхонаҳои нав асосан дар соҳаҳои саноати сабук, кимиё, масолиҳи бинокорӣ, рангҳои ороишӣ, маъдан ва хӯрокворӣ таъсис дода шуда, дар онҳо беш аз 6000 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардиданд. соли 2024 бо ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд 168 коргоҳу корхонаи саноатӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуданд, ки дар ин корхонаҳо асосан истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда тавлид карда мешавад. масалан бо таъсису фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сердарё дар минтақаи саноатии шаҳри хуҷанд ки ба истеҳсоли равғани пахта ва офтобпараст машғул мебошад, барои истеҳсоли нави маҳсулоти таъмини талаботи аҳолӣ имконияти хуб фароҳам омад. иқтидори истеҳсолии корхона 18 000 тонна равған дар як сол буда, дар баробари таъмини 60 нафар шаҳрвандон бо ҷои корӣ, ашёи хуми маҳаллӣ, чигит ва офтобпараст кор кард ва аз он маҳсулот истеҳсол мегардад. техникову таҷҳизоти корхона аз хориҷи мамлакат ворид, васлу насб шуда, коргарону мутахассисони тоҷик қобилият доранд, ки дар як вақт ашёи хомро коркард карда, маҳсулоти ватании аълосифат истеҳсол намоянд. дар вилояти суғд бори аввал таъсис ёфтани корхонаи сайри суғд, истеҳсоли сечархҳои барқӣ қадами устувор дар роҳи саноатикунонӣ бо суръати мамлакат истеҳсолоти худӣ мебошад. ин нави нақлиёт ки аз ҳисоби захираи қуввии барқ ҳаракат менамояд, барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ, чорводорӣ ва хоҷагии аҳолӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ камхарҷ ва самаровар мебошад. қаблан ин нави сечархҳои барқӣ аз хориҷи кишвар ворид мегардид ва ҳоло аз ҷониби мутахассисони ватанӣ бо истифода аз фулузоти оҳании корхонаи ватанӣ истеҳсол мешавад, ки дар як моҳ 250 чунин нақлиётҳои барқӣ истеҳсол мегардад. дар бунёди корхонаҳои саноатӣ таъсис додани ҷойҳои нави корӣ саҳми соҳибкорони ватанӣ хеле назаррас ҳастанд ва ин нуқта дар паёми муҳтарам пешвои миллат ҳам алоҳида таъкид карда шуд ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки албатта соҳибкорони бо нангу номуси кишвари азизамон барои таъсис додани корхонаҳои нави истеҳсолӣ пайваста кӯшиш карда истоданд ва вилояти суғд ки яке аз минтақаҳои нисбатан рушд карда дар соҳаи саноат аст, нишондиҳандаҳои соҳаи саноат хеле назаррас аст ва барои амалӣ кардани ҳадафи саноатикунонӣ босурат дар ин минтақа чораҳои мушаххас андешида шудааст. ташкилу ба фаъолият оғоз намудани корхонаи маводи тиббӣ, сӯзандору ва система барои доруи қатрагӣ, корхонаи истеҳсоли моеъи зидди ях антифриз, коргоҳи истеҳсоли дучарха ва бозичаҳои кӯдакона, корхонаи истеҳсоли сутунпояҳои барқӣ ва таъмиру навсозии истгоҳҳои барқӣ дар шаҳри Истаравшан ва ташкили дигар корхонаҳои саноатӣ ва кор андохтани иқтидорҳои бозистода қадами устувор дар роҳи рушди соҳаи саноат мебошад, зеро қаблан ин нави маҳсулот аз хориҷи кишвар ворид мегардид. баҳри татбиқи солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат ва истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд дар давоми ин солҳо 588 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ сохта шуда, имрӯз шумории корхонаҳо дар вилоят наздик 1198 ададро ташкил дода, самти фаъолияти 1161 корхона ва истеҳсоли маҳсулот, 37 корхона хизматрасонӣ мебошад. баҳри таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ ва содирот ба хориҷи кишвар дар раванди истеҳсолот 300 наву номгӯи маҳсулот истеҳсол карда мешавад. дар давоми соли 2024 дар вилояти суғд ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 3.4 миллиард сомонӣ расонида шудааст. 93% Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд ва ҳар як минерал, ҳар як кандани фоиданок метавонад барои тавлиди беш аз 100 номгӯи маҳсулот
хизмат расонида шавад. махсусан агар ба кушодашавии корхонаҳои охиро назар кунем, дар мисоли оҳаксанг гуфта метавонем ки тамоми анамин ороиши биноҳое ки имрӯз дар ҷараён ҳастанд то тавлиди коғаз маҳз аз ҳамин як намуди кандании фоиданок гӯем рӯи кор омада истодааст ва тавлиди техникаи нав ки бештар ба оҳан, ба сурма, ба алюминий, ба мис, нуқра ва амсоли он металлҳои гуногун такя мекунад, дар Тоҷикистон тараққӣ карда истодааст, зеро мо дар ҷаҳон ва дар минтақа яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунем дар масъалаи доштани чунин захираҳо ва ҳамчунин ба истихроҷ моил кардани он. дар вилояти суғд ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафи миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҷиҳати таъсиси корхонаҳои нав, истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда ва содиротӣ аз ҳамаи имкониятҳои мавҷуда васеъ истифода бурда мешавад ва мувофиқ ба нақша то соли 2026 бояд 137 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ сохта шавад ки дар ин самт тадбирҳо ва нақшаҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. ба тавре аз паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бармеояд, барои хусусан қишри соҳибкори ҷомеа ки имрӯз ба соҳибкорӣ машғул ҳастанд, таи 2 сол манатора эълон карда шуд ва ин боз як бори дигар гувоҳи дастгирии ҳаматарафии соҳибкорон аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. вобаста ба ин ғамхорӣ, вобаста ба ин пешниҳоде ки таи 2 сол манатора эълон карда шуд, соҳибкоронро низ водор ба он месозад ки пеш аз ҳама ҷиҳати сифатан беҳтар кардани истеҳсолот дар кишвари азизамон, зиёд кардани корхонаҳои саноатӣ ва дар ин замина зиёдтар намудани ҷойҳои нави корӣ бояд кӯшиш ба харҷ диҳанд. Моратория бо гузашти 1-2 сол ба он оварда мерасонад ки бозори дохилии кишвар, бозори истеъмолии кишвар, нарху наво дар он мӯътадил бояд нигоҳ дошта шавад. мӯътадил нигоҳ дошта мешавад ва ин бевосита барои беҳтар гардидани вазъи зисту зиндагонӣ ва истеъмолоти аҳолии кишвар оварда мерасонад. дар баробари рушди соҳаҳо, истифодаи имкониятҳо, афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ, тақвияти кори соҳаи саноат, дар истеҳсоли маҳсулот, гардиши савдо дар вилояти суғд 19,5 миллиард сомониро ташкил додааст. дар умум гардиши савдои хориҷии вилоят ба 3 миллиарду 305 миллион доллари амрикоӣ расонида шудааст ки 1 миллиарду 34,9 миллион доллар ҳаҷми содироти маҳсулот ба хориҷи кишварро ташкил медиҳад. бино ба таъкиди коршиносон, соҳибкорон, тадбирҳои амалии ҳукумати мамлакат дар самти пешрафти соҳаи соҳибкорӣ то ин давра ва дастгирию ҳавасмандии истеҳсолкунандагон, пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо дар оянда, эълони мораторӣ то 2 сол ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз мавриди санҷиш қарор надодани фаъолияти соҳибкорон баҳри боз ҳам рушд кардани соҳаи соҳибкорӣ ва тараққиёти кишвар мусоидат менамояд. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, барои барномаи таҳлилии Тоҷикистон. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи таҳлилии иттилоотии Тоҷикистон ки аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо намудем. дар ҳафтаи нав бароятон барору комёбиҳо таманно дорем. саломат бошед. имрӯз дар 54 муассисаи касбомӯзии калонсолон 80 000 шаҳрвандон ба омӯхтани касбу ҳунар машғул мебошанд. паёми пешвои миллатамон президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҳар сол ба Маҷлиси олии ҷумҳурӣ ва дар маҷмӯъ